Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз. Дар ин навори тоза якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозори Душанбе омода шудагиаст. Навора то охира тамошо кунед. Дастгиёра фаромӯш намекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман дар канал обуна шавед. Ва шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. Пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. Солона ҳамагӣ 16% бо доллар. Муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. Hyundai бародаро 2022 объёмаш 2 як тамошо мекунем. И тонировка чанд қака? Ҳамаш солона ая? Ҳамаш солона бдай. На салонуш. Дастяниш зур. Чорт электропакет, мултирул, коробкаш автомат, на монитор, калон полни ҳамаш мониторай. Люк дора, сасяниш зури бад. Чанд тафта сирака? 280,000 бо муомила меша. Ҳамин номерро бигӯ маша. 881 28 01 00. Я марамат занг бизанед накада қатиш муомила кунед. Мошине ки ин ҳол дастен метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бародаро. Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки ин ҳол моро тамошо доранд. Инҷо хеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародаро. Тамоми молҳои ороиширо ай мошиниҳо дорем. Чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кораи машина бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки машинаро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазина хушо сиёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. газ бензин, газ еврочор, мотор шнав, машин 830,000 хасадаш. Corolla як каравани на 2006. Газ еврочор дора. Як 6 ай гуфтем объёмш. Як 6 ай объёмш. Сасяниш зурай. Электропакет. Караваниш ай гуфтем не? Чхолойна, салониш тоза. Чорт электропакет, коробкаш механикай. Асасяниш зур. чашкошам соза асасяниш зур. Чанд тафта сирака? 83,000 савдо мешавад. 83 та бо муомила мешавад. Фақат сум варианти алиш. Хай бибинем агар агон мошин автомат боша алиш. Агар мошин ягон ном мошин коробкаш автомат боша алиш ҳам мешидай. Номро тавга кар. 918 34 98 не. Номаро ман занг бизанед када қатиш муомила кунед. мошин ки ин ҳол даст метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. ин Opel Sedan бародаро 97 та гуфтем. 97 та 1.6 простой, краска зур, 4 дискаи шақалоқ. дорожку кават, салонуш
газ бензин ач хеле гази бензин газ бензин буда ҳуҷҷатҳои солона гуфтем я солона уҷат шикай солона ҳуҷҷат кардаги буда 4 та диска я боргай нақибоша бинен чиёш чи хол задагиай дарош ручнояй 4 та дар шурчной дай коробкаш механик кондиционер надора люк дора састани зурня тозак чанд тафта сирака 43 бо муомила мешаванд номро тамаги номрои телефонта 93 147 48 46 46 47 47 48 46 ҳамхе намарванд занг зана када хатиш муомила кунед мошини ки ин ҳолдасе метавонед таърихи ҳалиф кредит харидор намоед бародаро астраҷи караван бародаро 2006 сол объёмаш DD7 як тамошо мекунем 4 та балон нав 4 та балон нав краскаш нав салоншо бинем ин газ бензин накард бензин холиач газ Европан газ заводской дора газ заводской дошта дар роҳи ақибаш электропакет салонш тоза чорта электропакетай кожни салон коробкаш механик састани зур сепияй тембули کدام سال است؟ چند تا گفته شکر 65 اینم نمره رو بگو میشه 985 51 90 51 دکمه نیست؟ این سه ماه حجت هم داشته موتوری چی خیلی که؟ نمارمان زنگ بزنه کده خطش معامله کنیم ماشینی که این حال دسته میتونیم طریق خلیف کردید خریدار نمایم بارداره یک کلاس بارداره 2008 سالای объёмаш 3,5 як тамошо мекунем электропакет ҳай кожни салон чорт электропакет коробкаш автомат монитор дора ина сасанизор кожни салон люк ама тарафа чанд та гуфтаси рака 120 бо муомила мешаванд
номеро тамоги ака 93 93 902 902 58 59 58 59 варианти чи ҳам аст? варианти алиш ҳам аста мерседес боша болои сум боша ягон мерседес боша болои сумтиам мешидай варианти алиш ҳам ҳаст маромад вариантҳоро пешниҳод кунед яка муомила кунед мошине ки яъни ҳол дасем метавонед тариқи алиф кредит харидори намоед бардоред. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? мошини дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихареду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати дар бобати 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.